Салом алейкум. Салом алейкум. Ки ҳастӣ? Ки ҳастӣ? Гирандаи ҷоно. Гирандаи ҷоно. Бале. Чӣ мехоҳӣ ай ман? Чӣ мехоҳӣ ай ман? Ҷонта. Оле барвақт ку барои ман. Оле барвақт ку барои ман. Барои ман фарқи намекунад. Вақтиш расидам. Вақтиш расидам. Black Sun. Black Sun. Фири. Дурахшон.tg тақдим мекунад. Салом аз роил ба хайрай, чӣ хабар овардӣ? Охир он лаҳза омай мерамай дунёи номардӣ. Имрӯз тамом мешава ки риштаи умро медани ёда зеб надодум. Мазеби таи гурум чӣ меша ҳаёти ман бадай ма чӣ меша ишқм бояд ихе намешид кӯи хена бад сарнавиштам чӣ ба хона пари ёдамай чӣ туи ма имрӯз чӣ ба очам гирия дора ашки шодӣ ай бари рӯш ҷомаи арӯсӣ биёре кафане имрӯз шама чокадесен шумо бесен чӣ ба меванден ман ама бине лайлим гирия дора ӯ расидай ба қадрм румон ки мегуфтам намекад имрӯз кадай сатре чашсиёв гирия наки чашмакот барам мекунад дастаи рӯи дастро сардум гир ки бӯи ғам мекуна гуфтамат ку туй мешава нигоҳ ки имрӯз шам як тарафи хонаи шумо не дигар тараф байрам ирӯзай кор мемонам намезанад дили хуншорам ман дига воли дунё нестам жители мазорам ман гуфтам рӯзи маргам биё мехезам ай ҷон бахшиш наметонам хеста беҳаракатай дасти пом бахшиш бевафои ман ки азобу медодӣ бахшиш ки оби чашма резонди дилат даронди бахшиш ки ба ашком ғалқиёб мекардам сурата бахшиш ки натонистам дига қатим гардонам ғалта дасту ба азоб додам дилиш хунук нашида каштам бахшиш натонистам хай гуфтата қатим хайр хишку хашавай пурай дар мали бало ба пасаш дили дардоди ноумедирам бало ба пасаш алвидо ҳаётам мегили ман нафасам алвидо бевафои ман алвидо орзу ҳавасам алвидо дунёи пач ҳаёти номард алвидо рӯзои сиёҳ шавои пурай дард шавои дарози дичашм хати хохари ба дирӯз хови абадӣ мерам таи замину меҳмони дунё будам дунё меҳмондорим накард ман рӯзои хиш мехостам нек дидам хорӣ фақат чашмакои сиёҳ да ёд ман чашмои сиқма да ёд биёр хандаҳо да ёдам аст гиряҳома да ёд биёр сӯзонданҳо да ёдам аст сӯхтанома да ёд биёр якум дидор да ёдам аст охироша да ёд биёр орзу мошини шаӣ буд тобути рӯзи маршид бояд базму сартарашон мебуд сурай таборак шид орзу ҳавас бисёр буд бисёр чиз дар ниятам нек ормонӣ мерамай дунё охирон васиятам дастҳома берунай то буд моне ки ӯ берам бина ки ман фақат ӯра хостам дасти холӣ мерам ина либосҳои сиёҳтам дароз да сафи дузахиё ҷои тирам ҳамиҷай интизорам кирам биё Суд ва клип